салом алейкум духтарако. Инҷо телевизиони варзиш маро интизор аст. Намоиши қавитан. شماره انتظار هستم؟ بله. صحبت میکنید یا اینکه مشق میکنید تپا؟ من هم مشق میکنم هم صحبت. مرحمت تپا جون کارتای شما سل میکنم و شما چی این خوب؟ سومیتیان چرا گذاشتن در کن؟ تشکر. رفتم نگورا جون. کنی نشونته. Эй, бача! Эй! Омала даъват кардӣ пешвоз нагирифтӣ ку? Ассалому алейкум. Чикари шумо? На заҳмат, қариб рагум зада будем. Охе ман да гӯшам спирт омад. Ин спирит будааст. Салом. Сос тинҷ? Бардам ба хӯа чоло галакия маълум аст ки мисли варзишгар. Ман баданамро гарм кардам, шуморо интизор шудам, аки шуморо дидам. Чоло куна як ҷоя ҷурӯ мекунем. Насиб, манам ки суб барвақт хестам, қаҳва нӯшидам ва хеле варзиш кардам то ин ҷоя омадам. Аллакай маълум аст ки баданатро гарм кардид. Рафтем. Набошед ба шумо. Салом бинандагони азиз, ин барномаи варзиши қавитан аст ки боз манзури шумо мегардонем. Маълума ҷон, як лаҳза. Ҳозир мо барномаро оғоз мекунем. Баъд дар меҳмонии имрӯзаи мо ҳунарпешаи шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, бонуи ҳунар, бонуи муваффақ, муаллимаи азиз Содиқова Зульфия иштирок доранд. зульфия содиқова соли 1968 дар шаҳри душанбе таваллуд шудааст. ӯ соли 1987 ба омӯзишгоҳи олии театри ба номи Михаил Шепкин дар назди театри хурди Иттиҳоди Шӯравии шаҳри Москав дар факултаи ҳунарпешаи театр ва синамо таҳсилро тӯли 4 сол давом медиҳад. дар давоми 26 соли фаъолияти ҳунарпешагӣ ҳамзамон ходими театри академии драмавии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ва театри драмавии русии ба номи Владимир Маяковский будааст. Алон ба ҳайси устоди саҳнаи театри Владимир Маяковский кор мекунад. дорандаи унвони фахрии аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва медали хизмати шоиста мебошад. дар тӯли фаъолияти эҷодиаш дар театрҳои номбурда зиёда аз 50 нақшҳои хурду бузург офаридааст. Инчунин аз соли 2011 директори хонаи кинои Иттифоқи синамогарони Тоҷикистон мебошад. Инак барномаи имрӯзаи қавитанро бо ҳамроҳии бонуи ҳунар, бонуе ки дар саҳнаи тоҷик, дар саҳнаи театри тоҷик аллакай гоми устувор доранд, муваффақиятҳои зиёд доранд. Мо тамринҳоро шурӯъ карда барномаро оғоз мекунем. Мо тамринҳои имрӯзаро аз гармшавии бадан оғоз мекунем ва ба дигар тамринҳои имрӯзаи намоиши варзиши қавитан ворид мешавем. Не нестед. Пеш аз шурӯъ кардан аввал бояд ки ман болои тарозу истаму вазнам бинам ки чӣ қадар аст, чанд аст, баъд аз машқ чӣ қадар мешавад. Дуруст, лекин дар барномаи навбатӣ мо вазнро намекашем, чунки ба ман аллакай чунки мухлисои шумо дилашон аз шумо хунук нашавад вазни шумо дида. Не, чунки ман аллакай медонам ки вазни шумо мувофиқ аст, шумо варзишгар ҳастед, чолок ҳастед ва ман медонам ки чӣ зинаҳои варзишие ки ман ҳозир мегузорам, шумо андозааш ба хубӣ мебаред. ҳозир мо дар ораи варзишӣ баромада, шумо аз ин тараф ками баданро гарм мекунем, баъд мегузарем ба дигар тамринҳои варзишӣ. Марҳамат. Хуб. ба фикри шумо варзиш ва санъат ба ҳамдигар ягон таваннуд дорад? албатта саҳна, синамо, ҳама ин мехоҳад ки ҳунарманд солим бошад. дар театр вақте баъд саҳнаҳо аст ки бояд кулбит кунем, бояд ягон куврок кунем, бояд ягон ҷаҳиш кунем, париш кунем. албатта агар ин чизоя дони хуб аст, вале вақте институт мехонем, дар институт санъат ҳам аст, дар дигар донишгоҳи театр ва кинамо ҳаракати саҳна мегӯянд. дар он ҷо аллака тӯли 4 сол мо ин чизоро мегузарем, ҳамаша давидан, ҷаҳидан, паридан. барои ҳамон вақте ки дар саҳна ин корҳо лозим шавад, мегӯям ки техникӣ ина иҷро кардан дар кор. масалан чӣ хел мепарӣ, чӣ хел меғалтонӣ, ё чӣ хел бояд ҳамин хел шапалоқ занӣ ки тамошобин мегӯяд шапалоқа. вале инам чизи техникӣ аст. Техникӣ аст. боз камтар зиёд мекунем. камтар. дед ки суръат зиёдтар шуд, бо хуб мешавад, лекин эҳтиёт бо кардан дар кор бошта паст. чӣ хел хадайс мекунед нафаскашӣ? агар нафас хуб бошад, боз тезтар кунем суръат. нафаскашӣ ҳозираш ба хуб аст. дар театр
дар театр кадом навъҳои варзиш истифода мешаванд бештар? Ман ҳамин саволро бисёр мехостам додам. навъҳои варзиш масалан бояд ба як ҳаяҷон вориди саҳна шавӣ ва бояд ки мисол давида аз куҷое мисол омада истодаӣ бо як шасти баланд ва бояд дар рӯи саҳна истод кунӣ. истод мекунию бояд ҳатман суханатам гап занӣ ва тамошобин бояд эҳсос кунад ки ин мард ё ин зан аз куҷои давида омад ва боз ҳам суханаша бояд гӯяд ва ҳатман ҳунарпешаҳо барое ки ин эҳсосе ки бошад ҳатман дар пушти саҳна медаванд баъд ворид мешаванд. саҳна синамо техника мехоҳад. бояд ки ту ҳатман дастата нашиканӣ мисол набояд ки ту мисол 2 километр даве ки ин ҳолати гӯй не ҳамин камакак як ворид мешавӣ мондагиша худат бозӣ мекунӣ вале бояд чунон бозӣ кунӣ ки тамошобин бовар кунад ки ин одам ҳатман 2 километр давидааст ҳозир бояд шинад нафасаша рост кунад як об нӯшад ва давом диҳад саҳнаша. мисли худи ҳозире ки аллакай маълум аст ки баданатон гарм шуд аллакай мушакҳо омода ҳастанд барои гузаштани дигар тамринҳои варзишӣ. ҳозир суръатро пурра паст мекунем оҳиста оҳиста аз ин роҳраи варзишӣ берун мебароем мегузарем ба дигар тамринҳо. куҷо поён мефурӯем биё ринг фурӯем. ман мебинам ки ба шумо писанд аст маномад. хоб акнун оғоз мекунем ҳозир бинед одатан ин ринг аст оҳиста мегузаред оҳиста. ҳамеша орзу доштам ки як бор дар даруни ринг бошам. чикор бояд кунем ҳозир канӣ акнун хай бадани мо гарм шуд ман як умр орзу доштам ки дар даруни ринг бошам ва каме бокс кунам. аллакай ба орзуатон ҳозир мерасед чи хел ба шумо маъқул Хуб аст, хуб. хоб ҳозир мо кӯшиш мекунем ки дар барномаҳои минбаъда мо бо даст кор мекардем бо дигар иштирокчиён ин дафъа низ кор мекунем лекин баъд аз иҷро кардан боз як ду усули дигар иҷро мекунем. Мешавад? Мешавад. ҳозир ман ба шумо дастпӯшҳоро мепӯшонам лекин аз рӯи қоида бо диққат бошед пеш аз оне ки дастпӯшро мепӯшем бояд бо бин дастҳоро бандем аз сабабе ки хай бонои ҳунар ҳастанд мо кӯтоҳ саросима даст ба даст мепӯшонем. ман дастпӯшҳоро гирифта ба дастҳоям андохта зарбаҳои муаллимаи азизи мо Зульфия Содиқованро мебинем ҳозир чӣ тавр зарба мезананд чӣ тавр иҷро мекунанд. кӯшиш мекунем ки ҳаракат кунем ба самти чап ба самти аз ин тараф дар изгоҳ як зани чоқ зебо истодааст ҳама қадар чоқ аст ки ва як марди мисли шумо як лоғари зебо пешаш мегӯяду мегӯяд ки шумо ин бегоҳ чӣ кор доред. баъд вай ҷилва мекунаду мегӯяд ки ман чӣ буд нема пурсиданиам мегӯяд мард ман имрӯз ягон кор надорам. мард ба ӯ нигоҳ мекунад хай кор ки надошта бошӣ намери толори варзишӣ камтар машқ кунӣ. дуруст дар ҳақиқат ман нишон метиҳам як зарба бо дасти чап мезанед бо дасти чап яктон хоб рафт чап аз анаи мисол мепартоед мегиред ман ба ҷои худ бармегардам пои чапатонам пеш монед як зарба офарин не вақти задедам пои чап истад тамом боз як зарбаи дигар бо дасти рост офарин офарин беҳтарин боз як мартаба дигар ана акнун муайян шуд ки чӣ гуна зарба мезананд ҳеҷ гап нест бо дасти рост саросиман пои чапатонро пеш намонед бо дасти рост дидед як мартаба дигар боз як мартаба дигар. ягони азиз анамин чолоки ҷасури зани тоҷик дар ҳамин аст. шумо гумон накунед ки ино дар саҳна дар кино анамин хеле чолок ҳастанд дар толори варзишӣ чолок ҳастанд дар ин ҷо ҳам ҷасур ҳастанд. аз ҳамин хотир эҳтиёт бошед эҳтиёт бошед эҳтиёт устодӣ дорем. ман ҳамеша орзу доштам ки
як чиқа бидошон боксёре ки ба нафақа баромадааст тасаввур кунед ки чӣ буд вай усул не чорива мавзуна чорива мавзуна чорива баъди чанд сол ба нафақа мебараду баъд дар кино тренера бозӣ мекунад ман метавонам ку бозӣ кунам ман ҳамин саволро бисёр мехостам додан аз сабабе ки имрӯз дар кинои бовар кунед кинои тоҷик ба қадамҳои устувор гом зада истодааст ин бешак шубҳа аст даврони соҳибисолӣ ва баъд аз даврони соҳибисолӣ мо боварӣ комил дорем ки кинои тоҷик рӯ ба инкишоф аст ва оянда худу хоҳад филмҳои нав ҷадид ба рӯи экран мебарояд аз ҳамин хотир бабаки хеле зиёд филм дар бораи варзиш бошад албатта ман бисёр мехостам барое ки вақте ки филм дар бораи варзиш бисёр мешавад он вақт ҷавоно бисёр занҳо мардҳо онҳое ки нафақахӯранд ҳамашон кӯшиш мекунанд мо чӣ хел ҷалб карда метавонем бо воситаи филми хуб бо воситаи намоиши хуб намедонам ба воситае ки ақаллан дар клипҳо вақте ки ҳофизо суруд мехонанд ва варзиша шо таблиғот мекунанд аллакай онҳое ки дар филма тамошо мекунанд ё он клипа тамошо мекунанд мегӯянд оҳ медонед як вай аст эффект аст агар як чиза бисёр такрор кардан гиред аллакай 16 бор дар мағзи сари ҳамон одам медарояд ворид мешавад мисли реклама ва ҳатман мехоҳад равад ҳамин кор анакун мисли реклама як усул пешниҳод мекунед ягон азиз нигоҳ кунед ман пешниҳод мекунам ки агар худашон аз удаи усул баромада тавонанд шояд метавонанд ё ки иҷро карда метавонанд ҳозир мебинед ҳозир ман дастамро дароз мекунам шумо бовар доред ки усул иҷро мекунед метавонам барои чӣ не хуб маромад ана як ду се аҷоиб бинед агар сахтар ҷиқам ба замин дидед ана ҳамин аст бонуи ҳунаре ки дар театр рол мебозанд ман бовар надоштам ки дар толори варзиши ин қадар ҳунар ҷасур чусту чолок ҳастанд ҳозир акнун як усули дигар ман ба шумо нишон медиҳам ба ҳамин мегузарем ба дигар тамринҳои варзишӣ хуб дар он ҳолате ки ҳамёни шуморо аз дастатон дуздида гурехту рафт шумо чӣ кор мекунед милитсия мегӯям пеш аз оне ки милитсияро даъват кунем ман ба шумо як усул нишон медиҳам ва баъдан милитсия омада ин ҳолатро мебинад ана нигоҳ кунед ҳамин хел омад вақте қапид шумо каме бех мекунем мешавад ана хел ин кифи ман бале ин кифи ман ҳам хел қапида аз ин тараф каме дастро кӯшиш мекунед ки наздиктар истед аз ҳамин қисмат дастро оҳиста ба боло мебардоред ба самти ақиб мекашед тамом дар ин ҳолат ман ба шумо ҳам хел нишон медиҳам дастро доштед пои ақибро камтар кашида дастро пеш мебаред тамом ҳариф ба замин меафтад як бор иҷро кунед аввал даст ман сумкаи ман анам хел ман қапидам сумкаатонро шумо ба самти боло мебаред хоб акун бинандагони азиз мегузарем ба дигар тамринҳои варзишӣ барномаи қавитан барномаи қавитан ба дигар шабакаҳо нагузаред ҳозир варзиши мо дар пеш аст тамошо кунед саломат бошед мегузарем ба дигар тамрин тамрини навбатӣ мо нигоҳ кунед ин иҷрои мушакҳои даст аст мушаки пушти даст ба истилоҳи забони русӣ тритсепс мегӯям хоб меқапем амихе қоматро рост мекунед каме қафасиноро ба самти пеш мебарорем оҳиста як оҳиста як ду ҳамин иҷро мекунем баъде ки иҷро кардем гантелҳоро гирифт пойро ба мебарем ба самти пеш мебарем иҷро мекунем боз давом метем кӯшиш кунем қоматро рост кардан ана дидед иҷро дурусттар овоз набарорад кӯшиш кунем ин мисли рақс аст як ду бас хоб бинандагони азиз мегузарем ба дигар таҷҳизот шурӯъ мекунем мегузарем рафтем оҳиста гирифта ба пушти сар гузошта намехе ҷигар қоматро рост мекунем шумо камтар пеш бале қоматро рост мекунем иҷро мекунем ба зону қад рафтем
якта дигар боз оҳиста бардошта ба ҷояш мегузорем. Мондем? میتونیم این خیل کنیم 1 2 метавонед шумо иҷро кунед? 3 4 5 монӣ. تشکر. Мезарем ба дигар тамрин. хуб, ҳозир акнун мегузорем ба тамрини охирони имрӯзаи варзишӣ. боз метавонем иловатан як тамрин дигарро иҷро кунем. ҳозир баъди иҷро кардани зонуқат шумо дастҳои худро аз инҷо мустаҳкам медоред. оринҷо дастон инҷа гузоред. نمیدونی من پیش میخواستم یک گپ گویم. برای من امروز بسیار عجیب بود. یکمش عجیب بود که شما من به این برنامه دعوت کردید که با تلویزیونی ورزش من سپاس خود رو میگویم و دوم برای من چی عجیب بود. من فکر کردم که در این تالار من بیشتر مردها رو میبینم. ولی در حیرت موندم که وقتی اینقدر زنها با این تالار میبینن و مشق ورزشی میکنن و وقتی که با اونها نگاه میکنم واقعا هم هر کدوم شاید که یک وزن زیادتی داشته باشن ولی کوشش میکنن که وزن زیادتی گیرن و سالم باشن و فکر میکنم که هر یک زن باید که ورزش کند تمرین کند یکمش که بدن اون سالم میشد از زن سالم فرزند سالم از فرزند سالم جامعه سالم منم در جوانیام خیلی مشقی بودم تمرین میکردم معلوم بینندگان عزیز ҳозир аллакай маълум шуд ки дар ҷавонӣ чӣ қадар чолок буданд ҳозирам он хеле чолок ҳастанд. نه من میخوام بگم که در دوره جوانی در دوره که مکتب میخوندم و دانشگاه میخوندم در دوره مکتب من در تیم فعالترین بگم ورزشگرای مکتب میانه 23 بودم و کدام نمود ورزش دویدن جهیدن پریدن و حتی بسکتبال من در اون تیم بودم و بازی میکردم و میخوام بگم که در عائله ما اصلا همه میانه قد است و یگانه اونی که قدش خیلی بلند شد این من بودم همونم برای چی برای که من بسکتبال مشق کردم والیبال و همین سبب شد که قدی من خیلی بلند شد اوج مثل درخت. албатта бинандагони азиз инам варзиш аст ки тани одам солим мешавад рӯи одам солим мешавад болида мегардад. бале рӯ ки болида гардид тан ки солим гардид ҳам қад мебаланд мешавад ҳам одам табаш болида мегардад. замин хотир ҳозир мо тамринро давом метем қоматро оринҷо даст аз он тараф нигоҳ кунед бо навбат пойҳоро бо навбат ба фикр инаша када метавониста боша инҷа бояд бистум не метавонед истед ягонҷо аҳа шуд фаҳмидам камтар баландтар барои ман ҳеҷ гап нест бо навбат як поча як поча бо навбат а дуюмаш чи ҳамтар неста як ду бо навбат ҳавоба ҳавоба аввал якташа бардоред ба фикр иша када наметавонам иша бардоред анам ки бо навбат як ду анам ки бардоред оҳиста иниш мушкил барои ин бояд пресс дошта як бори дигар ман нишонтиам баш анам хел меистем ёкунед дошта ёкунед пойҳо ман метавонам бо ду пой оҳиста оҳиста охай бинеда шумо вазни зиёдатӣ надоред шикам надоред пресс доред ман ки надорам аз наметавонам анам хел шумо вазн дошта ҳеҷ гап нест як ду анам хел ҷиро мекунам ман кӯшиш мекунам ба навбат бо навбат ҳардуш чи беҳтарин 3 4 5 6 7 8 9 10 бас нафасро рост мекунем ин мисли ҳамон шаолин мегӯянд чӣ мегӯянд не бояд ки ҳамеша вақте ки машқ кардед нафас бо нафас бояд худатонро ором кунед дуруст нафас кашидан хеле барои саломатӣ нағз аст бояд ҳар рӯз мо машқи нафас кунем нафас кашем дуруст нафас кашем дед менагуназӣ аллакай як мураббии дигар омода шуд 6 бояд нафас кашад агар мо ин кора карда натонем бо диафрагма аслан бояд дурусташ бояд бо диафрагма нафас кашем бисёр ҳунармандо бо инҷа нафас мекашанд вақте ки як матни дурма дароз доранд нафасашон мегиранд вале вақте ки бо диафрагма нафас мекашед ин бисёр муҳим аст барои ҳунарманд вале барои он одамҳои калонсол ва дигар ки бароишон мушкил аст метавонам пуфак пуф кунам инам хеле хуб аст барои нафас кашидан бояд ки ҳамин 6 мушакҳо бояд кор кунанд гимнастика аз ҳама беҳтар ин нафас кашидан дуруст нафас кашидан ва нафасро баровардан мо метавонем
нафас кашем ва бо найчаи борик нафаса брорем. бинагони азиз, ин ҳамин суханҳое ки муаллими азиз гуфтам, ман дар ҳақиқат худам гуфтанӣ будаму, лекин муаллима пеш аз ман аллакай ҳамаи ҳаминро ба шумо фаҳмондан. Ино аз сабабе ки ҳунарманд ки ҳастанд, аз ҳамаи анҳамин ҳолатҳо огаҳӣ ҳастанд. аз ҳамин хотир боз як мартабаи дигар шурӯъ мекунем тамринро, баъд шурӯъ мекунем. Бале, боз як мартабаи дигар, як мартаба. 1 2 3 4 5 6 7 8 дидед бачаҳо, 9 10 11 бас аст. саломат бошед. Ташаккури зиёд. Дидед мо ду машқ иҷро кардем. ҳам машқи гӯем пресс мушак ва ҳам машқи нафас. нафас. ҳатман. барномаи варзиши қавитан барномае аст ки шахсиятҳои маъруфи ҷумҳурии Тоҷикистон, нависандагону адибону зиёён иштирок мекунанд. онҳо ба дунёи варзиш ворид гардида, устувории бадани худро муайян мекунанд, нишон медиҳанд ба мо. ҳамамон варзиш кунем. Бале, дуруст. ва қавитан бошем. ҳатман қавитан бошем. Ташаккури зиёд муаллимаҷони азиз ки дар барномаи қавитан иштирок кардед ва моро хушҳол кардед. бинандагони азиз, варзиш рӯи солим, тани солим ва зебогӣ аст. ҳамеша нерӯманду солим бимонед. боз дар дигар барномаҳои минбаъдаи қавитан бо шумо вомехӯрем ва шахсиятҳои шинохтаи ҷумҳурӣ иштирок карда таъби мо шуморо болида мегардонанд. Ташаккури бо зиёд. барномаҳои қавитан. хайр. Хайр, саломат бошед. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш.